ассалому алайкум дӯстони азиз. созе нағзен саломатиё хубай бозори Корвон даем тарафи пажарка якм дарвоза чорраҳаи Хитой бозор. ҳозир инамҷа ма контейнерора нишон метам куҷода метражни намқи адилои фасонай марамат ин нуқтаи савдора ман навор гирифта будам. ҳозир бо дигар ҷошам мерем ушам нишон метем биненда борошон ҳамаш дасти аввалай инамқи навинкои фасон омадагиай адиолои метражни марамат хоҳишмандо каседа дар корай метавонен дархост кунен дарав доставкатон бикунанд. ира бинен чихе хушрӯвай нархошон аз 20 сомон сар мешава. нархи ами 1 метраш аз 20 сомонӣ сар мешава. иҷада бо шумо нависен дигароша нархоша мефаҳмонанд туна 20 сомонаш астай 30 сомонаш 40 сомонаш хулас сар хелай нархош. ира бинен инаёям ҳамаш навинкоҳои ҳамисола марҳамат аднатонни адиол дар корай то наметражни ё ки гилдорош дар корай хулас чӣ намудед дар кор бинависен бо маълумоти бештара аз хичон пайдо кунен. рақамошон ҳаст нигоҳ кунен. касоне ки мехоҳанд омадан биёен айпеш бинен. касе ки духтаро имконияти омадан надора хичон доставкатон мекунанд. ана ин нуқтаи савдои дигаршона нигоҳ кунен. иҷа калонтарай бору бисёртарай мана ҳамаш ҳами бори як одамай ҳамаш бори хичонай дасти аввалай иҷада простину дигар чизоям ҳастай метраки ина адиолора бинен иҷа чихе интихобуш бисёрай мана беҳадам адиолои хушрӯ доранд. ҳамаш новинка духтаро қариб ҳар рӯз иҷа новинка мебиёяд. нигоҳ кунен гилоша ҳам детскиёш ҳастай ҳам мисол хеле барои калоно ҳастай гилош ҳар хелай стилои евростил ҳастай ина хел гилдорако ҳаст. кадом намуди дар корайтона иҷа пайдо мекунен. баъд як чи дигар тамошобинони азиз агар наворда хушрӯ дидагӣ набошен марамат метавонед бинависен шона нархоша кати суратош мепартоянд тона интихоб кунен доставкатон кунанд. мана ёра бинен навинкои хушрӯ нефасони бад ду тарафа адиоло ҳастай як тарафаш ҳастай беҳад бисёрай рақамошон ҳаст бинависен ина ёра бинен чихе хушрӯай духтаро бинависен бо шумода мефаҳмонанд. бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза чорраҳаи Хитой бозор пирсен мефаҳмонанд. инчунин духтарако нигоҳ кунед анами хеле комплектҳои тайёр доранд беҳад хушрӯай иёям ҳамаи чизаш кати бо нархҳои дастрас марамат барои туҳфа мегирен барои хитон мегирен боварӣ дорум маъқултон мешава. гилош беҳад бисёрай шумо нависен бо суратоша кати нархош мепартоянд бинен ба ҳазор.